салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Фирдавси хурсанд бо топ хабарҳо аз олами варзиш барномаи дар шабакаҳои иҷтимоиро оғоз мекунад. Криштиану Роналду ситораи дастаи Ювентуси Турин боз ба вайрон кардани қоидаҳои ба коронавирус рабт дошта даст зад. Гуфта мешавад ки дар доираи рақобатҳои серияи А мебоист дастаҳои Ювентус ва Наполи бо ҳам рақобат мекарданд, аммо бо сабаби дар вуҷуди чанд футболбози дастаи Наполи ошкор шудани нишонаҳои коронавирус ин бозӣ баргузор нагардид. Футболбозони дастаи Ювентус барои бозӣ кардан ба майдон ҳозир шуда буданд, аммо хабар расид ки футболбозони дастаи Наполи иштирок карда наметавонанд. Аз ин рӯ тибқи меъёрҳо бояд футболбозони дастаи Ювентус аз озмоиши тиббӣ мегузаштанд. Роналдо аз гузаштани санҷиши тиббӣ даст кашид ва ҳамроҳ бо ҳамдастаҳош ба меҳмонхона нарафту ба хонаи худ рафт. Баъд аз Роналду чанд футболбози дигари ин даста мисли Роналдо аз меҳмонхона гурехтанд ки инҳо Пауло Дибала, Хуан Квадрадо, Данило ва Бентанкур мебошанд. Натиҷаи озмоиши футболбозони боқимандаи дастаи Ювентус манфӣ аст, вале ҳамоно бояд чанд рӯз онҳо таҳти карантин қарор бигиранд. Дар мактаб ҳаст ку бачаҳои дарсгурез, лекин фарқият ин аст ки одатан бачаҳои босавод аз дарс намегурезанд. Дар футбол дигар хел будааст, бачаҳои зур мегурезанд, дигарош қоидаҳоро риоя мекунанд. бозӣ миёни дастаҳои Аргентина ва Эквадорро дидед? Рақобат дар марҳилаи муқаддамотии ҷоми ҷаҳон 2022 миёни ин дастаҳо дар фаросии Уқёнус баргузор гардид. Месси голи ягонаи ин дастаро тавассути пеналти ба сомон расонид. Инҷо гап сари шарҳи бозӣ намеравад, гап сари як далели хурдакак меравад ки ба Месси рабт дорад. Лионел Месси баъди ҷанҷолҳои лафзӣ дар ҷоми Амрико соли 2019 аввалин бор аст ки дар ҳайати мунтахаби Аргентина ба майдон мебарояд. соли гузашта ҷанҷоли лафзии Мессиву Конфедератсияи футболи Амрикои ҷанубӣ ё худ Конмеболро ёд доред? Он замон дастаҳои Аргентина ва Чили барои ҷои сеюми ҷоми Амрико рақобат мекарданд ва ташкил кардани ҷанҷол аз ҷониби Месси дар ин рақобат ба он оварда расонид ки ба Месси корди сурх диҳанд. Баъдан Месси Конмеболро ба он гунаҳгор сохт ки онҳо мунтахаби Бразилияро пинҳонан дастгирӣ мекунанд. Аз ин рӯ Мессиро барои ноэҳтиромӣ нисбати Конфедератсияи футболи Амрикои ҷанубӣ ба муҳлати 3 моҳ аз рақобатҳо маҳрум карда буданд. Хулас баъди он ҳама баҳсу ҷанҷолҳо дигар Месси дар мунтахаби Аргентина бозӣ накарда буд ва ин аввалин бозии ӯ буд ки гол зад. ҳамин Мессиро аҳамият додаед ки дар мунтахаби Аргентина дили нохоҳан бозӣ мекунад, ранги маҷбур гандумдарав мебаранд ку. рақобати Ислом Махачев ва Рафаэл дос Анос баргузор намешавад. Ман гуфта будам ки UFC варзиш не, шоу бизнес аст. Нахуд рақобате ки як сол пеш нақша каши, ҳама чӣ тайёр, 14 рӯз пеш аз баргузоршавӣ расман изҳорот диҳӣ ки рақобат баргузор намешавад. Шуморо намедонам, ман бесаброна интизори ин рақобат будам. Сабаб ин будааст ки рақиби Ислом Махачев дос Анос дар озмоиши тиббӣ барои коронавирус ҷавоби мусбӣ гирифт. ҳамун бечора ду пой дар як музаву ду чашм дар як айнаку ду даст дар як остин мегӯяд ки ман ягон ҷоям дар намекунад. хулас Ислом Махачев дар саҳифаи инстаграми худ аз қатъшавии рақобат дарак дод. вале шумо мухлисон озурда нашавед. Ислом рӯзи 24 октябр рақобат мекунад, вале бо дос Анос не, балки бо Майкл Чендлер. ин варзишгарро ҳамчун размгари эҳтиётӣ барои рақобатҳои UFC 254 интихоб карда буданд. агар бо Ҷастин Геҷиву Ҳабиб Нурмагомедов ягон фалокат рух надиҳад, пас Ислом бо Чендлер рақобат мекунад. хулас ҳама чиро ба қавле алдараш карданд. Кристиан Эриксен ниҳоятан ба забон омад ва аз ёд нишастан дар курсии эҳтиётӣ изҳори нигаронӣ кард. Эриксен ба хотири ҷоиза ва рушд додани таҷрибаи футболиаш аз Тоттенхем ба Интер рафт ки бечора ҳолаш аз ин бадтар шуд. дар мо як мақол аст ку аз борон гурехта дар барф зад. ӯ дар саҳифаи твиттери худ навиштааст ки намехоҳам ки тамоми мавсимро дар курсии эҳтиётӣ паси сар кунам. ман боварӣ надорам ки ин хоҳиши сармураббӣ ё бошгоҳ бошад ки ман дар ҳайати асосӣ
асосӣ нестам. Дар ҷадвал бозиҳо зиёданд ва ман мехоҳам дар онҳо иштирок намоям. Дар мавриди пешниҳоди дигар дастаҳо ман аз агенти худ чизи дақиқа нафаҳмидам. дар бораи овозаҳои васоити ахбории омма гуфта наметавонам ки кадомаш рост асту кадомаш дурӯғ, гуфтааст Кристиан Эриксен. ман ба Антонио Конте ҳайрон. ҳамин мардака ба сад орзуву ҳавас ба Италия бурдааст ки дар курсии эҳтиётӣ шинонад. ба фикрам қасд дошт ва ҳамин тавр ҷазояш медиҳад. Суарес ниҳоятан ҳақиқати ҳолро гуфт. ӯ дар мавриди ҷанҷолҳои Месси бо бошгоҳаш дар мавриди рафтани Суарес ҳарф зад ва гуфт ки ман аз вокуниши Лео ҳайрон нашудам, зеро ман ӯро хеле хуб мешиносам. ман медонам ки дарди ӯ чӣ гуна буд, ҳамон дарде ки ман доштам. вай фикр мекунад ки маро аз клуб ронданд. роҳҳои дигари ҳалли дурусти ин масъала вуҷуд доштанд. ман 6 соли дарозро дар клуб гузаронидам ва ин ӯро ба ташвиш овард. ман ӯро дӯсти ҳақиқии хеш мешуморам. Месси медонад ки мо то чӣ андоза хавотир будем. оилаи ман мехостанд маро хушбахт бубинанд. баъзе чизҳои аҷибе дар Барселона рух медиҳанд. масалан, агар дар бозии оянда ту барояшон лозим набошӣ, он вақт шуморо ба тамрини алоҳидагӣ мефиристанд. чунин чизҳо ба ман осеб мерасонданд ва оилаам дид ки ин ба ман чӣ қадар таъсир мерасонад. аз ин рӯ онҳо ба ман маслиҳат доданд ки фурсатро истифода барам. вақте ки Атлетико пешниҳоди ҳамкорӣ кард, ман ҳеҷ гоҳ дудила нашудам. албатта ман бояд ба бисёр чизҳо одат кунам, аммо худро дар Атлетико хеле хушбахт ҳис мекунам. иқрор шудааст Суарес. агар ҳамон 8-2 намешуд, ҳоло ҳамааш нағз буд. хайр, дигар аз дасти мо чӣ меояд? рекорди навбатии Суарес. Луис Суарес дар даври якуми бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳонии соли 2022 дар минтақаи Амрикои ҷанубӣ бар муқобили тими миллии Чили ҳунарнамоӣ карда ба задани гол даст ёфт. ин зарбаи ҳадафраси ӯ дастоварди назаррас маҳсуб меёбад. Луис Суарес голи 22-юми худро зад ва дар таърихи сабқати бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон дар қитъаи Амрикои ҷанубӣ аз ҳамлагари мунтахаби Аргентина Лионел Месси ки 21 гол дорад пеш гузашт. хулас ин рекорд танҳо миёни Суаресу Месси аст. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.